салом алейкум тамошобинони муҳтарам, мамлакатда созен хубе иншоаллоҳ. Худо нигаҳбон боша. Ман ҳамрӯз саҳари рӯз омадем Ниёлдара. Саҳар қадри омадем ҳамиҷа майда дарав карисай нозим ма ҷамъ карисон тоҷа дарав карем хайр ки алаф сӯзам неста майда дараваш мекунем. баъзе ҷойи ҳастае ки вақти алаф надорам. бозам ки поён кати ҷорам дарав мекунем бор кати беҳад ҳавои чолда ҳавои салқин хайр бо мо бошем то бегара навор кара бегар мепартам. ҷангалои Ниёлдара гиравин алаф фақат ивонай майда алаф тоқшдаги рафтагия раи мошина дарав карисай мошина бирӯ миёрем. Хуч мегам хуч полностью кемедиёи баъди алаф моҳи сентябрда мечунем. достики мо ҷамъ мекунем алафа майда медиёи тоғмушри дикати як рости гап алаф меяд ки алаф нест. Худо нигаҳбон боша. бо